Ассалому алайкум ҳамаба. Имрӯзаи видео ба ман мехоҳам либосҳои фурӯшӣ новинкаҳоя нишонтиюм. Нами либосҳо ҳам меш размероша ман поёнаш ба навистагӣ. Мана масалан ин голубой цвет I42 топ 52, ина и белый сафедуш I42 то 48 размера. Ина и либос ба размероша указать кардагӣ ман нархошам ҳама ҳами видео ба чӣ либосе ки ҳаст ҳама нархош указать кардагӣ. На касе ба ки маъқул, касе ба ки размерош ҳаст метавонанд заказ кунанд. Доставки мо то ҳамин максимум 2 ҳафтая тарафҳои дурдасти Россия бада. Ихе ай ҳами 3 рӯз то 5 рӯза бисёр духтаро уже ответ достодем ки япа гирифте. Дар бори доставка мехоҳам ба як бори дига хотиррасон кунам ки агар аз ман 2 либос мана мисол аз 2 либос зиёд 2, 3, 4 дар шахачанқаи хоҳетон заказ кунетон, агар ман бесплатна доставка мекунам. Почта Россия кати либосҳои бесплатна равон мекунам. Агар як либос бошад 200 рубл. Духтаро бисёриҳо медонетон ки ягон доставки ягон либос дар Россия 200 рубл нест. Почтаҳо қимат мегиранд, аммо ман ҳозирешба як либоса 200 рубл ба ман равон мекунам. 200 рубл ин барои почта, нархи почта. Касе ки ай 3 либос зиёд харид кард, бо либосо арзон меша, бо скидка дополнительный меша. Ина иҷа чизои румолои тайёрро хостум иқабомонум ки бисёриҳо мепурсанд сатрои тайёр, шарфои барои заказ кардан. Мана мисол шумо ай ин видео ягон либосо, ягон чиз сатру, ягон чиза выбирать карден, ба фикрум ки ҳама скриншот карда метавонад. Скриншот мекунед либоси маъқулитона. Инами номерое ки аз тарафи чап боло ба ман навистагӣ имо ба ё ки ватсап ба ҳамон скриншота равон мекунед. Баъд ман ки ответ додум шумоҳам ба ки ҳамин размери дар коретон ҳаст, баъд полный адрес, индекс, телефон, номери телефон ва фамилияи номтона менависен. Баъде ки оплатит карден уже ҳамун рӯз ё ки иншоаллоҳ рӯзи дигеш ман обязательно бурда почта ба сдавать мекунам. Бо ягон савол боша, бо ягон нофаҳмӣ боша комментарий банависетон. Ман албатта ҷавоб менависам ё ки инами номерро банависетон. Ба касое ки ин либосҳо маъқул намешанд, метавонетон ягон либоси маъқулитона мисол ай интернет, ай ягон саҳифаҳои дига ам боша, агар ман барои кунетон суратуша, ман ҳаракат мекунам ки подобие ё ай ҳамун либос инҷа поставщикои моям бисёр ёфта шумоам ба предлагать кунам. Ҳамаотон ба рӯзи хуш. Каси кор мекунад барори кор, каси хонашин зиқ нашаветон. Инами видеои моё тамошо карда, дастгирӣ карда, лайк монда, комментарий монда дастгирӣ кунетон. Ҳамаотон ба як бори дигар хайр. То видеоҳои оянда сиҳат саломат бошетон.